Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед дӯстон, апао, хоҳаро, бародаро, хештаборо, шиносо. Хулосаи гап навора ман барои чӣ кар ҳастам? Кори мачит, отчёти мачит стоп. Барои чӣ? Барое ки Дина Бобоҷон дар каналаш отчёта буровардак монд бо далелош ки дар усто чанд пул гузаштага, чӣ хеле шудага, ҳамаша расходи мачита пони буровардан метавонед ки дар канали Бобоҷон дурен тамошо кунед. Ва одамое ки пул хайр кардену ҳамин пула бопирсиден, хайротон нест, нол шудага. Медонем барои чӣ? Дар номаи аъмоли ҳамон одаме ки хайр мекунаву садақа мекунаву бо мепирса, нол мекунам. Дар қиёмат шумо аи хайри кардаитон дига метавонед ки супорос накунед, барое ки шумо хайра кардену бопирсиден. Инами ҷада любой динам хештаос чордон кара тамошо дорем ку ай ҳамаи шумо да ман бисёртар пул расход кардам, лекин ҳамин пула ман напирсидам. Бовар накунед, Бобоҷон онам номерои дар ватсапошо мондагиан ку занг занед, гӯен ҳамин карочи мачид ай ҳама пули бисёр ки хайр кардага. Байни инами шумо да лична гарантия аки 100-150% метавонед. Ҳамда ғарибо Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигамон боша. Куҷояда кори хайрай, кори ягон мачитсозиай, ягон раҳсозиай, ягон кори хайр боша, агар хайр кунед бо айқафош ки пирсиден, хайротон нолай. Любой муллоро равен пирсен, мегам бародаи тоҷик рост мега. Барои ка касе ки дар тоҷик вақте ки боло мера, дар таги пошда, дар таги зина кандан да устоен, Аллоҳи меҳрубон хору залилтон кунад. Ҳаматона худованд нигамон боша. Лайк, подписаться, комментария. Фақат беахборат. Обод бошед.